ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 21 декабри соли 2021 1000 рубл 152 сомонӣ ву 30 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар ин рӯзонабормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 47 000 сомонӣ сар мешаванд. ҳавлӣ, квартира, замин ҳамаш дар ин рӯзонабормон ҳастанд. хонаҳои фурӯшӣ аз беҳтарин ҷойҳои шаҳри Душанбе ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ба маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хари хона шумо дар корае. бисёри бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, имрӯз мехоҳем ба шумо як корхонаи ғиштбарориро тавсия диҳем. сифати баланд, муомилаи хуб ва нархи дастрас. адресшон шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, кирпичзаводи Робот. нархи як дона ғишт дӯстони азиз 62 дирам мебошад. dastavkash дагабарное ба любой ҷои Тоҷикистон бурда мерасонанд, dastavka доранд. рақамҳои корхона дар рӯи экранай, рақамҳои 90 613 14 WhatsApp доранд. марҳамат тамошобинони гиромӣ, аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор се хонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои новостройка. худи дом аз 6 ошона иборат аст ва қарор аст дар кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, доми 7А, квартираи 93. гидроизол мебошад дӯстони азиз, ҷои беҳтарин аст ва хонаам ремонти олиҷаноб дорад. нархаш 397 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран, рақамҳои 93 404 15 12 WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед дӯстони азиз, савдо мешавад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рудаки 2, маҳаллаи Ганҷобод, тарафи нефтяник дар ҷойгир аст. обсвет дар пешаш ҳаст, документош 100%. 6 сотиқ замине, боз дар пешаш 3 сотиқи дигар дорад, обши 9 сотиқ мешавад. нархаш 47 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия, WhatsApp, имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад, коробка ва срочна фурӯхта мешавад. ҳамагӣ $370 сари ҳар як квадрат, то есть $20720 мешавад, ё ин ки 235700 сомонӣ. ҷойгир аст дар 46 микрорайон лаби Душанбинкаяй. дом 16 этажаяй, лекин айни ҳол 12 этажа бардоштагиян. сохтмонаш рафтаест. трезош роҳи калон нигоҳ мекунад, на он қадар дур аз мости 46. марҳамат дӯстони азиз, застройши ки ҳамин дом муқим мебошад, бояд то баҳори соли 2022 супорам. нархаш охир шай, арзон намешавад, кредитам дода намешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва боз хотиррасо мекунем ки аз 46 микрорайон боз якта дига хона ҳаст бо нархи ҳамагӣ 160 000 сомонӣ, лекин бо аллакай ҳамагӣ 32 ё ки 34 метри квадратия ва этажи болояй. ва тамошобинони азиз, аз шаҳри Душанбе боз аз повороти аэропорт, Правсоюз, 33 микрорайон, Испечак хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд. бениҳоят навори шавқовар мешавад, барои ҳамин ҳатман то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати Чорбоғ, деҳаи Чангалак 2, хонаи рақами 307. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, баняш, қати кухниш дар даруншай, 2 та хонаш ремонт кардагия, як таи дигааш бошад бе ремонтаи қати баняш, дигарош бошад ремонт доранд. хоно об дора, ай чашма меоя об, светам дорад. хоно ремонт кардагия даруншон. нархи хона бошад $23000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. рақамҳои телефони соҳибшам дар рӯи экранай дӯстони азиз. марҳамат. рақамҳои Россия, WhatsApp доранд.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Ифтихор, деҳаи Навобод. Мактаб дар наздикиш мебошад. хонаҳо ремонт доранд. 13 сотиқ заминаи об ҳастак. соҳибаш мегӯяд ки ҳуҷҷатоша ба номи соҳиби нав, ба номи харидор тайёр карда метиём. срочно фурӯхта мешавад. Ба квартира ё мошин алиш мешавад. квартира дар ёбон ё ин ки ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида бошад. марҳамат дӯстони азиз, боз хотиррасо мекунем ки дарозаи калони ҳамин хона падзаказ кардагиянд 5000 сомона, дарои хона бошад 1000 сомона. ёшам ҳамаш оригинала, гаражам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар шашум ошонаи бинои навастройка. худи дом аз 6 ошона иборат аст. хонаҳо ремонт доранд ва қарор аст дар 33 микрорайони шаҳри Душанбе. нархаш 270 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Райсивет. хона дар 8 сотиқ замин ҷойгир аст. иборат мебошад аз 4 дархона, калидор, кухнӣ, аловхона, ванна. гирди хона маҳкам аст. ремонт хати таъмин аст. срочно фурӯхта мешавад. нархаш бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, Солехонда, пеши мини стадионда. хонаяш катурош полни дарону берунуш кардагиай, полош стяжка дора, электрикишам кардагиай. 6 сотиқ замин ва 3 дархона мебошад. коридор, ванна, дар дарунаш боз подвал ҳам дорад. подвали 7/3. нархаш 190 000 сомонӣ. боз савдоям мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони азиз, посёлкаи нав мебошад. ва боз хотиррасон мекунем ки рақамҳои соҳибушда WhatsApp ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ, шуморо метавонем ба ду хонага табдил кунем. дар ҳафтум ошонаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва қарор аст дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, повороти аэропорда. сари ҳар як метри квадратиш $600 мега соҳибаш. маълака ҳисоб карда дар рӯи экран мондагим дӯстони азиз, марҳамат метавонед хонед. перегородка, штукатурка дорад, монтаж кардагиай, лифтош кор мекунад, дута лифт дорад, гӯзкамисерам гузаштагиай, дом тайёрай, застройщикаш ширкати сохтмонии Авиценна мебошад. марҳамат дӯстони азиз, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва хотиррасон мекунем ки дар ҳамин территория ин нархда фақат 14-15 ошона ҳастак. лекин ин хона 7 ошонае. фақат ами якта камбудӣ дорад ки трезош тарафи двора нигоҳ мекунад, тарафи роҳи калона не. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ховалин, маҳаллаи Чанор, 50 сотиқ замин, 3 дархона, верандаш хати, аловхона, анҷомхона, баня, 2 оғили 8 метра сертификат дорад. гирди хона полный сеткаи нав кашидагиай, заминаш дарахт шинондагиай, боғ кардагиай, 3 сол шуд. маҳалла барои гову молай. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp имо доранд. нархаш бошад 90 000 сомонӣ. савдоям дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Темурмалик, ҷамоати Саид Момин Раҳимов, собиқ Чорубкул, лаби раҳдай. хонаи навсохтагиянд, 8 сотиқ замин, 3 дархона, 1 калидор, 1 подвал. хонара ҳуҷҷатош 100%. соҳибаш мегӯяд ки срочно сум дар кор шудагиай, барои ҳамун ба фурӯш мондагием. рақамҳош дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон гап занед. нархи хона 80 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ, шуморо метавонем ба ду хонага табдил кунед. дар 15 ошонаи бинои навастройка. худи дом аз 16 ошона иборат аст.
хона беремо мебошад коробка ва қарор аст дар калитсивои якачнор ҳамин назди цирк ва профсоюз. айни ҳол сохтмони дом рафтез дар сеюм ошона қарор дорад. дом нархи хона бошад 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва дар комментария аз ҳамин территорияи профсоюз якачнор хонаи фурӯшӣ то 160 000 сомония хоҳиш кардаги буданд. мутаассифона дар ҳамин территория ин нархда хонаи фурӯшӣ нест. ҳамин ҳозира хонае ки ман пешкаштон кардам арзонтарин хонаи фурӯшӣ мебошад дар ҳамин территория. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, духонагам бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад, дар ҳолати хуб қарор дорад. рӯ парӯи Ломоносовда ҷойгир аст. айни 126. шаҳри Бухтар. нархаш 245 000 сомонӣ, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, як хонагам бо масоҳати 44 метри квадратӣ. хона беремон мебошад коробка ва ҷойгир аст дар бинои нави замонавӣ ки иборат аст аз 6 ошона. хона дар якум ошона қарор аст. дар наздикии бино мактаб, гимназия, садик, донишгоҳи Носири Хусрав ва бозори Нихӣ ҷойгир ҳастанд. бинои нав техпаспорт дорад, дар кӯчаи Дӯстии халқҳо қарор аст. нархаш 170 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонагам бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. доми панелӣ мебошад, 5 этажа, открытый лестница. хона ремонт дорад, об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош 100%, техпаспорт дорад. нархаш 250 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. ватсап доранд. хона ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, тарафи Испечак, дар назди масҷиди ҷумъахонии Меҳкалон, назди роҳи Калон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонагам бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хона беремон мебошад коробка ва қарор аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд, назди бозорчаи Наврӯз, мактаби 23 дар наздикиш. нархаш 220 000 сомонӣ, алишам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кори шумо дар худо нигаҳботон бошад.